марҳамат кунед. Колбасаи копчёни дорем, салями дорем, наврӯзӣ, истиқлол, докторский. Шумо да чӣ дар кор? ҳеҷ не. Маскои шедраи лето дорем, ҷавони нағз. Шумо да чӣ хизмат кунед? Печёни дорем, марҳамат, ина шоколад дорем. ман ҳамин гуфтагиёта ҳамаша дорам. ман ягон чӣ кам нестам. ман дошёна хона дорам. не ки дар ӯ хони холӣ ме чӣ кор мекунам. мошини лексус дорам. не ки як кас набоше ки вайро савор кунам дар вай. ҳамин колбасаҳои гуфтагӣ чанд намуд дар холодильник ки ҳаст пур. не ки охи як кас набоше дар ӯ хона, дар ӯ хони холӣ кӣ мехӯра. барои ҳама мегӯм шумо ягон пишакча надорем? ҳамн колбасаро мебурам як кусокша, даҳаи пишакда мемонам, даҳаи хидамда, даҳаи пишакда мемонам, даҳаи хидамда. бо камкам я мяу мяу гуфтан гира. бо ита вақтит хуш мешава ки шумо пишак надорем? Дорем. ку? Мяу.